дар донишгоҳи давлатии Буғтар ба номи Носири Хусрав бахшида ба 27-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мизи мудаввар зери унвони Конститутсия ва нақши он дар рушди давлатдории миллӣ бо ташаббуси Созмони ҷавонони донишгоҳ ва доираи васаи устудони донишҷӯён баргузор карда шуд. Дар нишасти имрӯза доир ба нақши Конститутсия дар ҳаёти сокинони мамлакат сухан рафт. Набизода Эмомалӣ раиси Созмони ҷавонони донишгоҳ зимни баромади хеш аз таърихи қабули аввалини Конститутсияи Тоҷикистони Советӣ то ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуд. Мақсад аз баргузории анамин гуна чорабиниҳои илмию маърифатӣ ва суҳбату мулоқотҳо бо иштироки васеъи донишҷӯён ин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонону донишҷӯён, умуман дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ таълиму тарбия намудани онҳо, умуман ифтихори ватандорӣ ва аз бар намудани меъёрҳои Конститутсия ва инчунин пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба ҳар гуна гурӯҳҳои ифродгароӣ ба ҳисоб меравад. Бояд иброз дошт, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи солҳои соҳибистиқлолии кишвар ба дастовардҳои назаррас ноил гардид, ки яке аз ин дастовардҳо ки нақши он дар таъмини ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд бисёр ҳам шоистаи таҳсин аст, ин қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. маҳз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар қабул гардидааст, тавонист ки Ҷумҳурии Тоҷикистони моро ҳамчун давлати соҳибистиқлол, ҳамчун давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёд дар ҷомеаи ҷаҳонӣ шинос намояд ва дар асоси меъёрҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ халқ баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ ба ҳисоб меравад. Ва дигар падидаи муҳиме ки бевосита дар сатҳи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст, ин арзиши олӣ доштани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба ҳисоб меравад, ки албатта Ҷумҳурии Тоҷикистон ки худро ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд эълон кардааст, яке аз нишонаҳои давлати ҳуқуқбунёд маҳз анамин арзиши олӣ доштани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба ҳисоб меравад. ва бояд иброз дошт, ки донистани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз худ намудани меъёрҳои он вазифаи ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Инчунин дар навбати худ раисони кор бо ҷавонони факултаҳо ба сухан баромада доир ба саҳми Конститутсия дар бунёди давлати демократӣ ҳарф заданд. саҳми пешвои миллатро дар қабули ин санаи муҳими таърихӣ хеле бориз унвон карданд. Конститутсия ҳаст, ки мо занҳо имрӯз дар байни мардон умуман дар корҳои роҳбарикунанда кор ва фаъолияти худро пайваста давом дода истодаем. Ташкили чунин мизҳои мудаввар дар байни донишҷӯён умуман маърифати донишҷӯёнро дар сатҳи илм баланд мебардорад ва хуб мешавад, ки ин гуна мизҳои мудаввар дар байни донишҷӯён боз ҳам зиёдтар гардида сатҳи илмии донишҷӯёнро боз ҳам баландтар гардонад. баргузории чунин чорабиниҳо агар аз як тараф арз гузоштан ба муқаддасоти миллӣ бошад, аз тарафи дигар насли ҷавонро ба муқаддасоти миллӣ ошно месозад. ин метавонад дар раванди дарсашон нақше дошта бошад. набиҷони Саидаброр аз донишгоҳи давлатии Буғтар ба номи Носири Хусрав барои рӯзномаи Хатлон.